агар орзуи шумо бароятон аҳамият надошта бошад ва гӯед ки шуд мешавад нашуд не, пас он орзу нест ва раҳояш кунед. ҳар чизеро ки ҷиддӣ қабул накардед донед ки он орзу набуд. медонед орзу кай пайдо мешавад ва таъсираш чӣ гуна аст? хусусияти асосии орзу ба ҳадаф табдил ёфтани он аст. вақте ин корро метавонед, пас яқин донед ки шаб хобатон намебарад. доимо андеша мекунед, ҳар лаҳза дар фикри амал мешавед. ана ин аст орзу ки шуморо ором будан намегузорад. маҳз ҳамин вақт ягон сухани дигар ҷилави шуморо гирифта наметавонад ва вақте ки амал мекунед мебинед ки мешавад. якумин чиз ҳамон калимаи маъмулӣ намешавад зудуда мегардад, нобуд мешавад. аммо барои расидан ба ҳадаф бояд кӯшиш намуд. пеш аз ҳама вақти муайян ҷудо кунед. масалан шумо ки мегӯед намешавад, барои мақсадҳои асосиятон чӣ қадар вақт ҷудо мекунед? 1 соат, 2 соат? ин ҳеҷ аст. идеяе ки ба саратон меояд ба касе гӯеду маслиҳат пурсед ки аллакай муваффақ аст ва роҳҳои ноҳамворо паси сар намудааст. оне ки мегӯяд накун, намешавад, ӯ дӯсти шумо нест. агар орзуятон ҳар лаҳза шуморо ба ларза меораду шахсе мегӯяд накун, баръакс бикунед. аммо нафар мехоҳад заъфи худашро ба шумо бор кунад, аммо шумо заиф нестед ку. дуруст аст баъзе корҳо иҷрояшон душвор аст, бениҳоят, аммо бубинед душвор гуфтем, нагуфтем ки намешавад. фақат инҷо пофишорӣ лозим, ҳаракат кардан лозим. муҳимтар аз ҳама бовар ки шумо метавонед. ба гапи мардум ки доимо касеву чизеро мазаммат мекунанд гӯш накунед. онҳо кушандаи орзуву мақсади моянд. ман аниқ намедонам ки орзуву мақсади ҳар он кас ки ҳамин ҳолу моро мешунавад чист, аммо медонам ки орзу доред. касерову чизерову сохтореро гунаҳгор накунед. аз худатон бипурсед ки ман то кадом андоза барои муваффақ шудан талош кардам. маҳз ҳамин лаҳза дарк мекунед ки аз худ бояд шуруд. ҳар як ки мо метавонем соҳибкасбу соҳиби эҳтиром бошем. рӯзноманигор, сароянда, соҳибкор, омӯзгор, барномасоз. барои ин фиребу авбошиву дуруғу дуздӣ умуман лозим аст. фақат бовар ва амал. тамом.